ва пас аз ин чанде баъд футболбозони дастаи Истиқлол ҳисобро баробар карданд ва мутаваҷҷеҳ мешавем ки голро чӣ гуна дар чӣ ҳолат ба самар расони Дилшод Восиев. Инҷо касе бовар надошт ки туби Аҳтам Назаров дар майдон боқӣ мондааст, вале туб рост омада назди пои Дилшод Восиев суқут кард. Дилшод Восиев бошад тубро ба тури дарвозаи Али Акбар Аҳаки ворид кард. Бубинед, Аҳтам Назаров то охир талош карда буд дар ҳамон ҳолат ва ӯ муваффақ шуд ки муаллиф як гол партофти головар гардад ва дастаашро баробар бо клуби марказӣ намояд маҳз дар ҳамон ҳолат. Дилшод Восиев хеле ҳам розӣ буд аз он коре ки анҷом дода буд. Баъдан голи дуюми дастаи клуби марказӣ варзиши артиши Помир дар экранҳои мову шумо дар ҳолати такрор аст. Шамсиддин Қосимов, капитани ин даста, воқеан ҳам рақобати зебо кард ва ӯ тавонист ки тубро ба Муҳсинҷон Абдуғафуров партоф намояд ки Муҳсин пас аз талошҳои зиёд як зарба равон кард ки ба гол анҷом ёфт он зарба. Он зарба ҳам бошад ҳамин аст. ва чизи дигарро бояд қайд кунем ки Муҳсин муаллифи голи дуюми дастаи клуби марказӣ маъз ин футболбоз боис гардид ки Даврон Эргашев бо корти сурх аз ҷониби довар ҷазо дода шавад ва тақрибан таи 15 дақиқа дастаи Истиқлол як нафар камтар рақобатро идома дод. Пас он Дилшод Восиев муаллифи голи аввалини Истиқлол бозам муаллифи як партофти головар гардид ки бо сар тубро ба Комрон Турсунов ҳаво дод ва зарбаи Комрон Турсунов бо як чархишу тобиш ва хеле ҳам ҷолибият ба тури дарвозаи клуби марказӣ варзиши артиши Помир ворид гардид. Бубинед чӣ гуна голи зебо буд. инҷо бозам баробарӣ таъмин карда шуд аз ҷониби футболбозони Истиқлол, вале баъдан Абдухалил Боронов бо маҳорати волои хеш бубинед чӣ гуна як голи зеборо ба самар расонид аз масофаи дур. Николас Тошич натавонист ки бартараф намояд ин ҳолатҳоро. ба ҷуз аз як вазъият ки Николас Тошич тубро баргардонид, дигар ягон зарбаи футболбозони клуби марказиро ӯ бартараф накард. Дар дидори имрӯза аз ҷиҳати агар ҳунарнамои дарвозабонҳо бигирем, дарвозабони дастаи клуби марказӣ варзиши артиши Помир бозии хубтарро нишон дод нисбат ба дарвозабони Истиқлол. бубинед Абдухалил Боронов бо кадом усул голи худро ҷашн гирифт. ҳисоб 3-2 гардид дар ин ҳолат. вале пас аз оне ки футболбозони клуби марказӣ андаке вақтро кашол доданд, аз ҷониби довари марказ 4 дақиқа вақти изофа таъин карда шуд ва инҷо голи 100% аст ки Дилшод Восиев бо сар онро вориди тури дарвозаи Али Акбар кард. бале дар ин вазъият Шамсиддин Қосимов талош кард ки нагузорад то ин ки туб гол шавад, аммо туб аллакай ба дарвоза ворид гардида буд ва ҳамин тавр ҳисоб 3-3 гардид. дӯстони азиз, ва хеле ҳам бозии ҷолибро мо якҷо дидем. гузориши мустақими мо аз варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор ба анҷом мерасад. Иномиддин Аҳмадзод будам бо шумо. Сарбаланду пирӯз бошед. хайр.